ассалому алайкум хонандагони азиз. мо имрӯз аз фанни забони модарӣ барои синфҳои ҳафтум мавзӯи хелҳои хабар аз ҷиҳати сохтро меомӯзем. пеш аз мавзӯъро оғоз кардан бо шиори дарси имрӯза шинос намоям. дар ҳунар кӯш ки зар чизе нест, ганҷу зар пеши ҳунар чизе нест. муаллифи байт абдураҳмони ҷомӣ мебошад. абдураҳмони ҷомӣ дар ин байтҳояш чунин гуфта истодааст ки барои омӯхтани ҳунар кӯшиш ва ҳаракат намоем ки зар чизе нест. ганҷу зар бойгарӣ дар назди ё ин ки дар пеши ҳунар чизи ноарзанда аст. барои ҳамин хонандагони азиз, шумо илму дониш омӯхта дар оянда соҳиби ҳунарҳои беҳтарин гардед. яъне мавзӯи имрӯзаи мо хабар аз ҷиҳати сохт. пеш аз мавзӯъро оғоз кардан таърифи хабарро хотирнишин менамоям. хабар сараъзӯи ҷумлае ки амалу ҳаракат, муносибат ва замони иҷрои кори мубтадоро муайян мекунад, хабар номида мешавад. хабар бо саволҳои чӣ шуд, чӣ мешавад, чӣ кор мекунад, кист, чист ва ғайраҳо ҷавоб мешавад. хабарҳои содда, яъне дар забони адабии ҳозираи тоҷик хабар аз ҷиҳати ифодаи маъно ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. хабарҳои феълӣ ва хабарҳои номӣ. хабарҳои феълӣ ва номӣ аз ҷиҳати сохту таркиб дар навбати худ бо ду гурӯҳ ҷудо карда мешаванд. хабарҳои содда ва хабарҳои таркибӣ. яъне мавзӯи имрӯзаи мо бевосита бо ҳамин хабарҳои содда ва таркибӣ тааллуқдор аст. яъне хабарҳои содда асосан бо воситаи як калима ифода мегардад. он хабарҳое ки аз як калима таркиб ёфтаанд хабарҳои содда гуфта мешаванд, ки онро дар мисоли поёнӣ мушоҳида карданамон мумкин аст. ҳамон соле ки онҳо бор оранд, ба мо хурсандии бисёр оранд. муаллифи байт мирзо турсунзода. яъне дар ин ҷо дида истодаед ки хабари оранд оранд омадааст, яъне аз як калима таркиб ёфтааст. барои ҳамин низ ин хабар хабари содда мебошад, чунки аз як калима таркиб ёфтааст. хабарҳое ки аз ду ва ё зиёда феълҳо таркиб меёбад хабарҳои таркибӣ номида мешавад. яъне хабарҳои таркибӣ зиёда аз ду калима таркиб ёфтанаш лозим аст, ки дар мисоли поёнӣ инро мушоҳида карданамон мумкин аст. дар гузашта дар бозору маъракаҳо имтиҳон мекарданд. яъне дида истодаед ки имтиҳон мекарданд. чӣ кор мекарданд? имтиҳон мекарданд. хабари ҷумла буда аз ҷиҳати сохт хабари таркибӣ мебошад, чунки аз ду калима таркиб ёфтаанд. имтиҳон калимаи дигар бошад мекарданд, яъне дар якҷоягӣ хабари таркибиро ташкил карда истодааст. яъне хабарҳои содда ва таркибӣ аз ҳамдигар фарқ доштанд. яъне хабарҳои содда гуфтем аз як калима таркиб ёфта бошанд, хабарҳои таркибӣ аз ду ва ё зиёда калимаҳо таркиб ёфтанд. иҷрои машқи 221. матнро хонед, хабарҳои таркибиро нишон диҳед. ба зери хабарҳои таркибӣ хат кашед. шумо низ як субҳи баҳорро ба хотир оварда нақли хурдакак нависед. яъне дар машқи мазкур матни хурдакак оварда шудааст ки оиди як субҳи баҳор мебошад. аз ҷумлаҳо шумо метавонед хабарҳои таркибиашро муайян намоед ва дар вақти муайян кардани хабарҳои таркибӣ бояд ҳушёру зирак бошед. яъне намунаи онро дида мебароем.
офтоб хеле баланд шуда ба замину замон гармӣ мебахшад. яъне дар ҷумлаи мазкур баланд шуда хабари таркибӣ мебошад, яъне аз калимаи баланд ва феъли ёридиҳандаи шуд таркиб ёфтааст, ки дар натиҷа аз сабаби аз ду калима таркиб ёфтанаш хабари таркибӣ гуфтем. яъне дар ин ҷо дар шумо низ савол ба миён омаданаш мумкин аст, ки гармӣ мебахшад. гӯё хабари таркибӣ шуданаш мумкин аст. гуфтагӣ савол ба вуҷуд омаданаш мумкин аст. хонандагони азиз, гармӣ мебахшад дар якҷоягӣ хабари таркибӣ шуда наметавонад. барои он ки мебахшид дар алоҳидагӣ хабари содда мебошад. гармӣ бошад дар таркиби ҷумла ба вазифаи пуркунанда омада истодааст. чӣ кор мекард? Мебахшид. чӣ мебахшид? гармӣ мебахшид. аз ҳамин сабаб гармӣ мебахшид феъли хабари таркибӣ шуда наметавонад. барои мустаҳкамкунии мавзӯи имрӯза, хонандагони азиз, ман бо шумо бо чунин саволҳо муроҷиат менамоям. саволҳоро бо диққат гӯш кунед. хабар чист? хабарҳои таркибӣ чист? хабарҳои содда чист? фарқи хабарҳои содда ва таркибиро гӯед. ҷойи хабарро дар ҷумла маънидод кунед. хонандагони азиз, ман боварӣ дорам, ки шумоён бо ин саволҳои додашуда пурра ҷавоб гуфта метавонед. барои боз ҳам мустаҳкамтар намудани мавзӯи имрӯза, ман аз ҳарфҷадвал истифода мебарам. яъне ҳарфҷадвали имрӯзаи мо аз 5 савол иборат аст, ки доираи мавзӯъҳои имрӯза. яъне саволи якум: сараъзӯи ҷумла буда амал, ҳолат ва ё аломати мубтадоро мефаҳмонад, чӣ номида мешавад? саволи дуюм: хабаре ки аз ду ва ё зиёда феълҳо таркиб ёфтааст, чӣ номида мешавад? саволи сеюм: сараъзӯи ҷумла буда дар ҷумла сухан дар бораи он меравад, чӣ номида мешавад? чаҳорум: хабарҳое ки бо воситаи як калимаҳои феълӣ таркиб меёбад, чӣ номида мешавад? панҷум: аз луғат истифода намуданатон мумкин аст. муродифи калимаи ҳамсуҳбат, ҳамдамро ёбед. хонандагони азиз, шумо ба ин саволҳои додашуда ба пуррагӣ ҷавоб ёфта, он ҷавобҳои ёфтаатонро ба катақчаҳои холӣ менависед ва дар натиҷа ҳарфҷадвали имрӯзаи мо пурра мегардад. вазифаи хонагӣ: иҷрои машқи 221. матн нависед дар мавзӯи як субҳи баҳор. субҳ маънои саҳариро дорад. хонандагони азиз, шумо барои иҷро кардани вазифаи хонагӣ матни хурдакакро иншо менамоед, ки дар мавзӯи як субҳи баҳор. барои доир ба ин мавзӯъ матн навиштан, шумо бояд дар аввал дар субҳ хестанатон лозим аст ва чӣ гуна субҳ баромаданашро тамошо намуда, аз таҷрибаҳои худ матни хурдакакро иншо менамоед. хонандагоне ки аз дарс ғизои маънавӣ гирифта машқҳоро иҷро намуда ба саволҳо дуруст ҷавоб доданд, ҳарфҷадвалро низ дуруст иҷро намуда матни зебо навишта бошанд, соҳиби баҳои аъло мегарданд.